Як М? Хай, худаш дидеста. Ҳамаш. Ҳамаш боз дар як сура ваъда карда будем, ба ҷоша нарасидистем. Ҳоло аз тарафи деҳқон бача асосан мо як гӯсфанд, як гӯсфандхӯрӣ омадем, ки бовар кунед, истода успети гӯсфандхӯрӣ накарданем, барои ки ҳар як ҷой рафтагимо. Сообщение омад, акай Зубайр. Дирӯз баъзан бародарон хафа. Эфира сообщение наомада. Зинда бошед, аз якояк шумо миннатдор ҳастем. Акаи Раҳим, зинда бошед. Деҳқонбача, риёд гусаладор ҳам набошад. Як фоизора мебарам. Ой, гусаладор набошад. Деҳқонбача. Гап нест, гап нест. Омад Рамазон. Бача надодар. Рамазон омада. Сообщение эфир. Салом алейкум, бародаро. Аз он мекунад. Чор кас каналда. Чӣ реклама бошад? О, меҳмон да. Салом алейкум ба ҳар яки шумо, бародаро. Нӯҳ нафар шидем эфири мода, 10 кас диге. Бародаром, лайки главный рамонен. Инҷа қатъи нами акҳо шиштагием, як рӯз Фархор омадаги акҳомон ина. Дигар наворои. Акай Фаррух, акай Раҷавалӣ, акай Раҳим. Ба ҳамон хотир қиматтар мегӯем, ки ками касе ки кардани аси дил. Подписчико, подписчико, ака. Дар як ҳафтаам як набошад. Кадом канал ти? Сафархон ТВ да. Сафархон ТВ, беҳтарин канала, беҳтарин корона ёдтун мекунад, беҳтарин наворо мекунад. Нафаҳм, якша занг бизана, бо мефаҳмонем. Бода саволошон ҷавоб медиҳад. На, о, как надо. Ҷойша намефаҳмам, занг бизана. 24 соат дар хизмат. Беҳтарин. Хуш омадед ба Фархори Бостон. Хел Бостон. Хай, тамом. Шумо ҳаммата салом гуфтеса, бачо. Э, дар бораи ҳамон чи, илтимос, ягон чи накунед. Алайкум ассалом, бародар, хуш омадед. Хелам гап мезанам. Боз омодаги ҳастем, ки аз мо барномае ки дар тема ҳастам берун кунем, зеро ки нафаре ки дӯст ҳаст, вақте ки дӯст дар барат ҳаста, ягон Ҳамата, бародаро, салом гуфтеса ина бо як бор дигар. Нурбек, сози, салом алейкум, сози, ака, алейкум ассалом, ташаккур. Алайкум ассалом, шукрона Аллоҳ, созен, хубен шумо? Алейкум, брат. Э, хонбачара бу камеро калон шидай бисёр шока. На гапта расондум мехонбачада. Мега камероша бу кам шидай бисёрш кунам. Тамом, тамом, гап нест. Ҳами Ютуб сар. Мега Ютуб сумтиира сар кунад, дар як рӯз ду та видео мепартов. Фархор як кас неста, Фархор мегӯ дар Осиё. Хуби, бародар, алайкум ассалом, ғариби, ғариби Тоҷикистон, алайкум ассалом. Соз, бародар, хубен шумо? Бародарам, лайк главный рамонем, беҳтарин мешава бо. Чингизхона дар анҷа куштагӣ ҳастанд. Салом, зинда бошед. Шамса пурс, мегӯ чӣ. Шамса нишон чӣ гӯстон. Ин Шамс. Шамс аисиш галосиш наздик шидай. Кай Зурбек? Эфира чиша гирён тамом мешава? Акор неста, я? Диде, Шамса худаш. Тамом, хай. Халос карда. Салом алейкум, сози, саломатӣ. То сумат натан камера. Зинда бошед шумо. Мега кара бу то сумуша натан дига камера намекунам. Чиго? Мазаш набуд. Иншолло ки камтар меҳмон дороли. Мазаш набуд. Тахай ку мазаш аз соз мешава, иншолло ки вазъиятошам. Иншолло наворои нав мешава, бародаро. Як камтар акара мазаш набуд, мо ҳам кор даем. Салом шумо. Салом. WhatsApp нависем дар доираи реклама. Иншоалло, иншоалло, хуш омадед ба Фархор. Салом ба ҳар яки шумо, бародаро, ина бо як бор дига саломтона расондам. Зинда бошед. Акай Раҳим, салом бигем. Гап нест, ҳазор раҳмат. Ам лайк главный рамони, бародарои навдромагӣ, беҳтарин мешава бо. Алиҷон, Рамазон, Умарҷон, занг зад, эфир да. Салом алейкум. Салом шумо бугу, гап нест, бародар. Салом алейкум. Гап оиди ма ё оиди деҳқонбача, оиди дигар шахсият доштед, ҳатман мерасонам ва ҳар О, блока якним сомон чиндесам, бародар. Майлаш, бародарони азиз, ҳазор раҳмат, миннатдорам. Зинда бошед, Раҳим. Алейкум ассалом, бачаҳои ғариб, ҳама каса Худованд нигаҳбонтон боша. Саломи ҳар яки ёра хати худ мерасонам то ина, бародаро. Рамазон, Умарҷон, занг зад, занг назанам. Коммунизм даем, коммунизм дар. Салом алейкум, Фаррухҷон. На хати акҳо шиштагием. Ҳама каса биён ташкили хона Сафархон кунед. Барои кор кард. Зинда бошед, ҳазор раҳмат. Салом, айноми бошам. Мо ҳам ба ҳамин хотир дориш додагӣ ҳастем, ки хоб бад. Не, даъват хоб. Ҳамин хобш. Салому алайкум, алайкум ассалом, Олимҷон Раҷаб, ва алайкум ассалом, бародар. Бародарон ҳастам. Морам равем пеши. Бугу, бугу, майда майда хӯрохта задам, буги. Ҳамсоя дилшод чон мешавад. Не, ид буд, нашта, ид нав сар шид, бародар, монда мо нав бекор шудем, ид кадесем. Вақте ки мегӯн, аз як дарё об хӯрдӣ ё дар як ҷо як нафар овард, савобу самараш ба ҳама пушташ мерасад. Вақте ки аз дастурхони як бародари Фархорӣ нон хӯрдем, дон ки аз тамоми мардуми Фархор аз дастурхонаш нон хӯрдагӣ. Миннатдор ҳастам, миннатдор ҳастам. Акай, саломат гуфтесай, акай, ма именои салом расем. Дида ё ноҳияи Айни. Ҳама каса зинда бошанд, Сафархон ТВ. Иншалло, акай, па дастгира сахт кунед, ки монетизатсия зуҳурбе, ки Сафархон гирён шуда бичик Сафархон. Иншолло, дастгирӣ мекунанд уже. Акай Зурбекам, акай Зурбек, я бародар нарисонда, ки ба қора фурӯхти, фоида шадиди, баъд касал шиди, дам гирифтӣ. Иншолло, ки ина навор мепартоя, касал пеш фоида, оли ҳамаша нафурӯхта, мондагия кадоми да ба қадар кора метавонам бия бигирен, бародарам. Лайка пахш кунед як бори дигар то бародари мо деҳқонбача. Боз як бор дигар, дӯстони азиз, мо Ҳаммата салом гуфтесам. Мемонем, кӯшиш мекунем, анамхел сарҷамъ боша. Вақте ки мо сарҷамъ Ҳей, зинда бошем, бародаро, 11 нафар шем дар ҳами имо, ватсапам полиса кунед, ҳами эфири мора боз зур мешавад. Кадом бародари тоҷика ки мебинем, ки як қадам ба пеш мемонад, пешгӯӣ накунем. Аз ҳаматон хоҳиш, фақат дастгирӣ кунем. Мо ба дастгирии якдигар эҳтиёҷ дорем ва ба дастгирии якдигар пеш мерем. Пеш мерем. Зинда бошед. Гапи устод бениҳоят дуруст аст. Устод Фаррухҷон, филмҳои беҳтарини Ниқоб кай мебурад? Ина. Орипо Фаррух, худмон мечинем, бародар, шогирдоам ҳаста, мечинам. Ина муаллиф, коргардони Ниқоб савол ки дамира худаша: Ниқоб кай мебурад? Чӣ соз шавад, чӣ соз шавад? Каналам чия? Мақсад рост мегӯ. Ки бародаро? Баҳодур Худойназаров, салому алайкум, хуш омадӣ, бародар. Як оператор ма сум мекунам, бародаро. Демаш монтажёр ама мекунем. Алайкум ассалом, бародар, хуш омадӣ, акай Баҳодур. Бародарон, навдромагам лайк главный рамонен, беҳтарин мешавад. Раҳмат барои дастгиритон. Лекин ман ҳар ямо актёр ки дар кино бозӣ мекунам, барои ман сум метавам, раҳкиро 3-4 рӯз хӯрдан. Мақсад гап чӣ хел шикам намешавад, нахӯрӣ. Ҳамин деҳқонбача, бародар, ҳамин Фархора, коммунизм ҳамсоямонай. Алон гавонтон. Бар болода шиштаги акамонина. Интизор бошем, мешавад барои андада. Деҳқонбачаро. Бародари азизи мо Раҷабалӣ мегӯяд, ки иншоалло кинои Ниқоб ба Не, оли нафрӯхта, бахай, сементалахона да. Ҳама каса ҳамин. Ҳала нафрӯхта, сементалиша фурӯхтам. Фурӯхтам, бо як тайга нав дорум. Мега, ура фурӯхтам, як тайга нав дорум, касони да дар кора, мақсад, марҳамат ина. Пешравии шуморо кун. Ова, бародар, прямой эфир даи Ҷурабек Маҳмадов, ова ка. Дуруд ба ҳамаи азизонам. Ва алейкум. Бобои хулиган, бобои хулиган, зинда бошед. Хулиган, бобои хулиган. Салому алейкум, алейкум ассалом, бародарои навдромагӣ, лайк главный рамоне, беҳтарин мешавад. Ту мебини бобои хулиган, ҳамун дуош ҳаста. Зинда боши, бобои хулиган, пирян ҳам блогерҳо. Пири блогерҳо ҳаста. Любой блогера дастгирӣ кардагия барои пешрафт. Ассалому алейкум, додар, япаш лайк аз номи бобои хулиганей. Салому алейкум, азор раҳмат, зинда боши, бародар. Дар ҳамин шабрӯз дар бари мо рӯз. Додар, япаш, салому алейкум, ассалому, апаҷон, ҳазор раҳмат, гап не, зинда бошӣ. Связь о на я безеб ши бо ина созш кен связь ишоро ки ном лайк главный рамони, бародарои навдромагӣ, беҳтарин мешава. Азор раҳмат барои дастгиритон. Нафарое ки бемор ҳастед, шифои комил аз тарафи Худованд насибатон гардад. Гап нест, ғариби Тоҷикистон, гап нест, акаҷон, ҳазор раҳмат, зинда бошӣ, раҳмат барои суханои хубат. Намехӯрад? Ҳатман мош мега. Ки хата боз мекунам. Ватсап айхча, бародар, бинависон, ҷавоб метаи шурӯ. Мега кам ватсап айхча ай ҳамсояшон. Ватсап чи мега? Ответ намета. Бинав, ҳози бинависониш, ответ мета. Кача бозӣ намекунем? Ки бозӣ мекунад? Ман, ман, ман. Зуҳур ки Сафархон? Зур там бозӣ кунем, интересно як касака. Э, Сафархон. Оҳо, лабайка. Мекунем? Оҳо. Ҳози метавон. Ҳазор раҳмат, зинда бошем, бародаро, панотон ба Худо. Бо видеои нав иншолло ки пешкаштон мегардонем. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Сад барави хур нашавӣ, баракат дар касбу кори.